салом дӯстон, айни замон дар гардиши Ленинград қарор дорем, ноҳияи Рудакӣ. Аз ин тараф гардиши фабрика ва рост ро ба сӯи мост 46 микрорайон, аз ин тараф бошад ро ба сӯи маркази ноҳияи Рудакӣ. хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. аз раҳи калон то хона тақрибан 7 километр. бисёр бад гап намезанем, рафтем. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва хонаи фурӯши имрӯзаамон дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, деҳаи Сароб. аз раҳи калон то хоная тақрибан 1 километр зиёдтар. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ба марҳамат худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавад. ҳавлии фурӯши имрӯзаамон дӯстони азиз дар умум иборат аз 5 сотиқ замин мебошад. замини 4 кунҷа аст, ҳама тарафа маҳкам мебошад ва дар ин ҷо бинои истихоматӣ. дар дарони ин бино 3 дархона аст дӯстони азиз, ошхона ва ҳоҷатхонаву ҳаммом. меҳмонхонааш зари алоҳида дорад, аз берун аз дарунам дар дорад ва ошхонашам низ аз берун ҳам дар дорад, аз дарунам дар дорад. боз дар тагаш такхонаам ҳаст дӯстони азиз. дар ноҳияи Рудакӣ ҷамъати Зайнобод деҳаи Саробда ҷойгир мебошад. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем аз бино. дарони бино дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, хона ба пуррагӣ падъабои таъмир мебошад. фақат мехаред, ламинат мечаспонед, абой мечаспонед, тамом дӯстони азиз. дар ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхонаву ҳаммом, ошхона ва сеюм ҳуҷра. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. соҳиби хона ин хонаро барои худашон сохтагианд дӯстони азиз, на барои фурӯш, бо сифат сохтагианд, аммо ҳозир аз сабабе ки маблағ лозим аст мефурӯшанд. дар ин ҷо меҳмонхона, чӣ хеле гуфтем, меҳмонхона ҳам аз дарун ва ҳам аз берун дар дорад. ин ҷо ҷои ҳоҷатхонаву ҳаммом. ин бошад дӯстони азиз ошхона. чӣ хеле ки мебинед, ошхонаам низ ҳам аз берун дар дорад, ҳам аз дарун, ки ин чиз бениҳоят хуб мебошад. ва ин охирон, яъне сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки мебинед, дар ҳавлӣ замини холӣ бисёр мебошад. барои ҳамин шумо метавонед ба ҳазур боз як бинои иловагӣ бардоред. мисол дар ман ҳамин кунҷ ёки дар ин тараф ёки дар ин тараф ягон бинои иловагӣ бардоред, ки дар он ҷо ошхона кунед, дегдонхона кунед ва ошхонаи ин ҳуҷраро ба ҳуҷраи истиқоматӣ табдил диҳед. ва дар таги бино боз такхона ҳаст дӯстони азиз. дар наздикии хона тамошобинони гиромӣ ҳам мактаб аст ва ҳам масҷид, на он қадар дур мебошад, наздик аст. нархи хона 400 000 сомонӣ боз савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавад. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақами 87 14 55 15 танҳо дар ватсап ёки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, бар рӯи кор. худо нигаҳбон.